салом дӯстон, як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ ба таври автоматӣ силка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва инҷа авторизатсия регистратсия нишон додагиай регистратсияро интихоб мекунем, логинмона менависем ва эмайл паролмона менависем ва регистратсия мекунем ба воситаи электронии почта. Ва ба инҷа авторизатсияро интихоб мекунем, логин паролмона ки нависем ва IT аккаунтро интихоб мекунем. Вақте регистратсия кардем 10 рубл қадар камон мета ҳамисай ва ба воситаи ҳамин 10 рубл мо пулкор мекунем бе ягон мисол пул хоб кардан, бе ягон пул гузарондан. Ва тарзи якуми пулкоркунӣ боша инҷа серфингай, яъне сайтҳоро тамошо мекунем ва пулкор мекунем. ва дар инҷа медонем инҷа просмотрро интихоб мекунем, метавонем добавить кунем рекламаи худмона агар дошта бошем. ва мои силкида метавонем бибинем ва мо тамошо мекунем ки пулкор кунем ва просмотрро интихоб мекунем ва рекламаро тамошо мекунем ва пулкор мекунем. Ва ина сайта ки шуд дорем ва инҷа 10 секунд нишон додагиай ва ина таймериш поён шудисай. Таймер буд шид, онҷа нишон мета чӣ кор кардан дар кори рақамро интихоб мекунем. Ва инҷа сета ситорача нишон додагиай, яъне серра интихоб мекунем, чанд ситорачае боша ҳамон хел интихоб мекунем. Ва ина пул дар баланси ма гузаштаг ҳамин хел дар ҳамин сайтҳоро тамошо мекунем ва пулкор мекунем. ва тарзи дигари пулкоркунӣ боша ҳамин хеле бо дар ютуб аст. Ютубро тамошо мекунем, рӯи сониҳоашон фарқ мекунад. Мисол инҷа 4 3 6 6 4 ҳар хел нишон додагиай. Чанд қадаре ки бисёртар боша ҳамон қадар бисёртар тамошо кардем, ҳамон қадар бисёртар пулкор мекунем. ва инҷа ютубро интихоб мекунем, серфинг ютубро интихоб мекунем ва биомайнами диюмча интихоб мекунем ки таймериш камтарай. ва ҳамин видео мо дар видеои ютуба нишон мета 20 сония ва пул баъди тамошо кардан пул дар баланси. Брюса Ли по-прежнему с конца вы узнаете, на что Брюс Ли был способен на самом деле. ва ина як ситорача нишон дод, яга интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. ва мо дар инҷа боша нами площадка купита интихоб мекунем ва дар инҷа мо метавонем нами чизое ки дидесен ҳамиёро метавонем бихарем. ва ина 10 рубл дорем, якумш 10 рубла, мо ҳам 10 рублаша метавонем бихарем. инҷа 5000 дора, 7000 дора, ҳама қиматаш 7000 рубла ва дар як соат 125 рубл кор мекунад. ва мо инҷа бе ягон пулгузаронӣ просто дар ҳамин сайт пулкор мекунем, мехарем ҳамиёро ва пулкор кардан мегирем ба таври автоматӣ. ва дар инҷа боша ва нависагие ки шумо силкаро ба дӯстотон рӯй кунед 5 рубл кор мекунед. ай 10 та регистратсия кардан дӯстон 5 рубл кор мекунед, 25 таш 15 рубл ва ҳам зиёд чидан мегирад. ва ежедневный бонус дорад. Дар инҷа нависагие ки ҳамин силка баннерро интихоб кунед, баннерро интихоб мекунем ва мо дар сайти дигар нишон метавад. ва инҷа получить бонус навис, получить бонусро интихоб мекунем ва пул дар баланси мо гузашт. ва ина 10 копейка ози браузера обновид мекунем ва ина 20 копеек шид. ва ҳар рӯз бо омхе дополнительный дар инҷарам бонуси худмона метавонем бигирем. инҷа реферални силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. ҳамҷо нависагӣ буд ки ай 10 силка регистратсия кардан 5 рубл кор мекунем ва ҳамчанд қай зиёд шид ҳамон қадар бисёртар кор мекунем. ва настройкаро интихоб мекунем, дар инҷа пайрмона менависем ва сохранитро интихоб мекунем ва кашлокмон добавить шид пулмона метавонем бигирем. ва минималка дар ин сайт 1 рубла. ва вивестиро интихоб мекунем ва дар инҷа бошад ина пайра нишон додагиай, пайра вибрат нависагиай, ҳамин вибратро интихоб мекунем. ва бо дар инҷа нависагие ки шумо ҳамин барои пултона гирифтан настройка доред, кашлоктонро добавить кунед ки пултона гирифта бутонед. ва вақте ки настройка дорем добавить кардед кашлоктона ва дар инҷа пулмона метавонем дар кашлоки пайр бигирем.
ва вибратаки интихоб кардем ва инакаш логона нишон бисед дар баланси мо 20 копейкай ва заказат виплотро интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегзара. ва ҷа чанд сумми кор кардем метавонем суммона бинависем. ва ина ман заказат виплотро интихоб кардам ва ҷа нависа ки минималкаш 1 рубла яъне 1 рубл кор карде пултона метавонед бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.